Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Нью-Йорк. Ҳамада А, салом алейкум. шумо чӣ хел ҳастед? Хуб ҳастед? Меша шукри Худо. Шумо чӣ хелин? Раҳмат. Ман Насруллоева Зиёра. Мгм. Хуҷанд пролетарск мешам. Мактаби литсей барои хонандагони болаёқати Хуҷанда тамом кардагиам. Ҳамин сол 2024 тобистона тамом кардагиам. Ҳозир бошад Америка, Нью-Йоркда хондастам. Суҳбати мо доир ба таҳсили шумо дар хориҷи кишвар аст, аниқтараш дар Амрико. Ҳамин рафтани шумо Амрико чӣ хел шуд? Ин ба кадом барнома аст? Тасмим чӣ гуна гирифта шуд? И камтарак мумкина темара кушода и Албатта, тӯлтар. албатта, албатта. Синфи даҳида ман план карда истодам. Америка медонед чӣ хел шудаги? Синфи 11 даниқ шуд. Мгм. Ай синфи ай кӯдакӣ ма Германия мехостам рафтам. Баъд як дута проблема қати немецкиро дертар рафтам. Хай нашуд. Баъд гуфтам биё аммо англисиро медонам. Ягон давлати туре бошад ки бояд дарсу англисӣ қайсӣ бигузарад и что мада удобный бошад. Ва кофтум ма да Америка туғри мегирам. Бо ай ҳама универҳои топи дунё да Америка ҷойгир шудаги. Мгм. Баъд хай ресерч кардам. Ма бояд SAT гирам, IELTS гирам. Ира бо подробно мегӯм SAT чиай, IELTS чиай. Одамое ки уже таҷрибаи дида истанд барои универ поступад кардан уже медонанд и тестора. Баъд TOEFL дига. Яъта дугонам буд синфи даҳишта ай Тоҷикистон ай Душанбе TOEFL-ош 111 гирифтагӣ буд. И мада мотиватсия шуда барои тестар сар кардан. У дугонам ай ма 1 сол калон буд. 111 TOEFL и чизи калон айда. Ай Албатта. 120 111. Баъд сар кардам. Ма кофтум хуҷанда намедонам мош ма наёфтам ё ки набаромад. IELTS одаме ки ба мада IELTS дарс медиҳад натонистум ёфта. Баъд тобистон буд. Бо одам қайсӣ гап задам. Рафтам Ташкент. Чиба ки уже медонем Ташкент ай мо камтарак бошам пештар домаистад. Албатта. Именно IELTS қайсӣ ай Ташкент якум биромадагӣ. Баъд як маълим ёфтам. Уҷа дарс рафтам. Баъд мефаҳмам ки уҷа ҳамаи сити ҳастай. Мгм. Ҳаям хеле сар шудак. Ба синфи 11 феврал да дастам уже IELTS-ам доштум, SAT-рам доштум. Ба универ уже аплай кардагӣ будем. Баъд ма дар март admission letter омад аз 3-4 университет. Аммо интихоб карда иҷо Нью-Йорк омадам. Ба ҳамин тасмим падару модар чӣ фикр доштанд? Яъне нагуфтанд ки нарав? Ну да, гуфтанд то мумкин духта плюс дур ҳамин ҷошта мехоҳам гуфтанд. Ма уже ай синфи ҳафтим ай хонагиҳо ҷудо зиндагӣ мекунам. Мгм. Чиқайиқи мактаба аввал гимназия якта мехондам, аммо ҷои худмон пролетарск Ҷабор Расулов. Баъд якта тренинг мешавам, бо омада и чиз мотиватсия мешавам. Ма Душанбе мактаб мерам хондани литсеи туркӣ Маяковский. Мгм. Баъд уҷа забони тоҷикиро ёд мегирам. Як гала ҷураҳом буд, дугонаҳом буд, ҳамсинфам зур буд, маълимомон зур буд. Баъд ай ҳамуҷа уже олимпиада мебарам. Дига. Мгм. Баъд уже хонагиҳом чиза нормали нигоҳ мекунанд. Бо ҳар вақт хеле ина ма фикри мара ҳар вақт поддерживать мекунад. Агар хато бошам, ина иҷош хато, и хеле кунӣ, хеле мерад. Ай хеле кунӣ, хеле мерад. Бо фикрҳои худшонада баён мекунанд, метамада. Мара фикр мекунам, ҳамаша ба охир дашта якта решения қабул мекунем. Баъд ина ма омадам. Рухсат метан. Мара бо бисёртар хай очаҳо модар дуға духтарам моданда намефарашон, на ки отам бошанд. Ҳозирам мада меган. Ман якта чиз ай ту мехоҳам. Ҳамқа сол ина ман тира поддерживать кардам. Агар якта чизи хостагии ман ту намепартоӣ, намерай и то охирша мерай меган. Мгм. PhD охирон левели ина медицина ман духтурӣ хондаистам. Медик пешам насиб бошад. Ҳозир меоем ба инҷо. Мгм. Баъд отам меган то PhD-ра мерай. Агар ки нара ма
айты ай ҳам қатара поддерживать кардагим розӣ нестам. Ин чиз мада як бала мотивация мешавад. бале бале ана ҳамине ки то охира бояд равӣ ана мехелаш хела мотиватсия калон аст. дар масъалаи интихоби ихтисос ва интихоби донишгоҳҳо шумо чандила будед? Масалан, баъзеҳо мешавад ки ман ин соҳаро интихоб мекунам, инҷаша интихоб мекунам, инҷаро интихоб мекунам. Шумо дар ҳамин процесси интихоб чӣ гуна будед? Як гало одама дидагим рости гап то даже омадана иҷа дига фикр қайчи меянд, дига меҷр қайчи меянд, ба омада сразу ҳаллиш мекунанд, чи ба ки қин мешавад ё ки чӣ мега satisfaction вора типа ождат кардагишона фул намекунанд. Интизориҳошона, бале. Интизоришона типа туғри намегирад. Ма да чӣ хеле шуд, ма уже гуфтам аз синфи панҷум биология мехондам. Вақте лицеи туркӣ рафтам Душанбе, уже меҷори ман, соҳаи ман биология буд. Уҷа шишта мактабмон чӣ хеле буд, агар ки бидонад фанои дақиқда бисёртар мехондем и типа specialized school буд. Бале ин ба равияҳо ҷудо шуда буд. онҳое буданд ки тарафи гуманитарӣ бисёртар мехонданд, онҳое буданд ки тарафи дақиқ. Бале ҳам хеле буд. Ман биология бисёр мехондам. Мо олимпиада мебиромадем, як солда 3-4 намуд олимпиада мебиромадем. Баъд мада ҳами ай кӯдаким духтурӣ мефорид, биологияро интихоб кардагим. Баъд ай ҳама мотиватсияи калон охира рафтан мада бо чӣ мешавад. Як рӯз рости гап ютуб медиром, ята подкаста мебинам, ята зана ака Ташкента буди чиз гирия карда я гап мезанад ауҷа. И тема камта шумо гирия накунед шуд майнаш мега ки хай беременный буд занак чи твинса чӣ меган типа дута кӯдак дошт. Баъд ай би духтуро қайси ака худо болода на ки хай ихтирора хатогиш қайси да як рӯз ҳарду кӯдакшам мемарад. Просто сабаби оддӣ чӣ мекунад, ято уколша хато мекунад. Баъд ма гуфта будам ин ба шумо чӣ дод ин видео? Ма ам вақт гирия кардам, гуфтам ки не, ман духтур мешам. И мара ай ҳама главни целям барои касалии рак шифо ёфтан. И ай ҳама ята больницаи калон шудан. Тоҷикистонда насиб боша, ман Тоҷикистонда кор мекунам ояндада. Албатта. И ҳамин духтурои бесавода ака намедонам чӣ хеле шудааст. Духтурои бесавода мехоҳам камтар кунам. Больница мада худо хоҳад ай ҳама духтурои зури дунё мебиёрам. Тоҷикистонда кор мекунам. ин мақсади хеле калон аст ва умед дорем ки ба ин мерасед шумо. донишгоҳро чӣ хеле интихоб кардед? Чанд интихоб буд? Чанд донишгоҳ ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кард? Хеле ки бисёриҳо медонад, Америка чӣ хеле меспоранд, ята программа ҳастай Common App. Уҷа шумо аккаунт месозанд, медироянд и университетҳои ҳамаи университетҳои Америка мебирояд и шумо метавонед то 20-таша выбор кунед. Баъд хай ма ҳама даромада якум топа выбор мекунад. Марам даромадам Оксфорд, Гарвард, Стэнфорд, Ҷон Хопкинс, медицина дар кадом институт боша ҳамаша выбор кардам. Баъд реквайменташа мехонам. Уҷа вақти ма Common App қайти даромадам, да дастам ҳичи надоштам. IELTS-ам надоштам, SAT-рам надоштам, дигарам надоштам. Баъд SAT мегӯяд SAT 1500, IELTS 7.5, 8.5, SAT 1590, 800 баланд топ. Чиба ки топа выбор кардагим. Гуфтам мекунам мешавад. Баъд 6 моҳ пас уже ман бояд дедлайнаш споридан. Ман дер кардаистам. Чиба ки ман синфи 11 сар кардам. Баъд хай февралда доштам, камтарак дер кардам, ай бисёриёш отказ гирифтам. Баъд ята Ташкентда организатсия ҳастай, шумода ёрдам мекунад тайёрӣ дидан, ҷое ки ман рафта хондагим. омада SAT гирифтан да ёрдам кардан. Ази да дастам 1500 SAT дорам и 6.5 IELTS дорам.
ҳамон қачи споридем марта уже университет омадам ӯ омада ёрдам кардам бо SEO-ша навистанда як гала устозон буда уҷа. Баъд personal statement навистана ҳамон листи ки чӣ дар кора ҳамашро ёрдам карданд. Баъди ай университет ҳамон қабул кардем тра гуфта стипендия грант омад. Ма визада тайёрӣ дидам 1,5-2 моҳ виза тайёрӣ дидам. Баъд омада душанбе виза споридам. грант чиро дар бар мегирад? маблағи таҳсил, стипендия, хобгоҳ умуман чӣ дорад? Грант ҳастай ду намуди грант ҳастай фул грант ҳастай бо фоиз хати айма бошад 90% грант хати и туғри мегирад 10%ша худум меспорам и ҷои хобгоҳа худум меспорам и хурдана худум меспорам 90% дарсад ё меспорам. хобгоҳ чӣ хел аст баъд шароитош? ба ҳамин пул меарзад? бигем хеле кам қимат не ки шумо метонед баъди якум семестр шумо берунда зиндагӣ карда метонед. Не ки ман рекоманд мекардам так как шумо омада иҷара намедонед, одамошо намедонед, қоидаошо намедонед, маслиҳат медодам якум семестр ё ки дар дуюм семестрам хобгоҳ да истоданам. Хобгоҳ зурай универда наздикай мерен миен алқот тайёр ҳамаш зурай пиятанош но дар қиматтар. Берунда зиндагӣ кунем ина мисол як моҳта мо дар хобгоҳ $1000 фрояд берунда зиндагӣ кунем 300-400 ҳам хеле. лекин хӯрока алоҳида мешавад агар дар берун бошед? Не, дуруни универда мешавад, здания дигарда мешавад. Ресторанои худша дорад. мақсадам ки агар дар берун шумо зиндагӣ кунед дар хобгоҳ не пули хӯрока алоҳида меспуред? ҳо да агар ки шумо хо бигин хӯрока мегирен, агар ки не бигин намегирен. хӯрока маъмул почти $100,000 моҳ шуда мефрояд. Неки хай дур безлимит чанд қай мехоҳем медроем калонай ҳама чӣ ҳастай. шумо қабул кардагед хӯрока? ҳо агар ки дуруни кампуста бестен қабул кардан маҷбурия. чӣ аст вай чӣ дорад ӯ хӯрокашон? хӯрокашон ман инстаграмда блог кардагиам охирон пости ман нашуд хӯроко буд. Ну зур мада мефурад. ҳар рӯз ина мерем 3-4 та типа чӣ дорад секшн дорад. ҳар якшта как минимум 5 намуд авқот меиста. беҳарияй ӯ ширини мева дига ҳама чӣ ҳаста шведский стол. агар студенте хоҳад ки 5 намуда ҳамаша кам хӯрад мешавад мумкин аст? студент даже мефурад плюс худаш қати якта одама дорад нои лимит дорад ягон як моҳ метавона максимум дароварда. беғайри ӯ метавонад якта кейста ман доштам оно ланч бокс бо худаш қати хонашда комнаташда биёрад. мақсад ки агар гузари мо ба Амрико афтид мо як моҳ метавонем бепул хӯрем? Не шумо метавонед як моҳ хутон қати ягон каса дорорем. ман фаҳмидам. ман умеда ба шумо баста будам ки шумо немуфтед. хуб дасти боша шумо биёем меҳмон мекунем. худатон баъд хӯрок намепазед? яъне хӯрокҳои тоҷикӣ канӣ баъд? ина иштам чизи зур астай. бо ошхонаи дигар дорад. агар ки шумо хӯрока атмен кунед ина дуюм сол студент бошед хӯрок не намехӯрам биген шумо метавонед аз супермаркет оварда якта кухня дорад уҷа ҷои хӯрдан ҷои иштан дорад ҳамаш бо ҳастай хутон ҳама пасуда масуда ҳамаша кардагиян хутон пухта хӯрда метавонед. баъд дуруни ҳамон ресторани главниш барои студент ҳамада тақсим мекунанд хӯрока. уҷа ҳар ҳафта рӯзои шанбе якшанбе студентҳо гап зада 1-2 ҳафта пеш гап зада меган ман ирӯз авқоти миллии хидмат ҳамон студентҳода пухтана мехоҳам розиен мега. баъд очирода як гала одамо меиста мо рамондагиян охирои ноябрда насибаша мепазем хурутоб мекунем. баъд уҷа баъд рухсат метан ина япон ай одамое ки ай япониян чумчо мепазанд. якта мада форидагиш охирон бор якта духтар так намедонам номша дута духтар ай Россия борщ кардаги буд ай ҳама вкусный авқот буд. мо насиб боша ош карданем и қурутоб карданем. бачаое ки ай Узбекистонан ош мекунанд ман насиб қурутоб мекунам. дар донишгоҳи шумо тоҷик бо ҳаст? Не the only me.
شما خودتان تنها بعد چقدر کروتاب میکنید برای چند نفر؟ برای هم موقع باید بکنن که همه دا باید برسد اما اوجا. همه چند نفر است؟ یگان یک روز ده نمیدونم یگان 1000 کس متر آمدگیست. 1000 کس باید کروتاب خورد؟ Ну همه نمیخوره بعد اوجا آش هم میشود. اگر آدمایی که میفروشه آش میخورن آدمایی میفروشه کروتاب نه که من با یاردم میکنم من خودم توقع نیستم. اونجا سوالی پیدا می شود که محصولات برای کروتاب کی میارد؟ Университет میبره شما هیچی راست خود نمیکنین. Университет ای مگزین ملی ای مغازه ملی برای میبره. یعنی شما میگید که رецепт همین چیزا در کار؟ ها من میگم ای همین قدر این امسال پمیدور داره بادرین داره گوشت داره میگم گوشت حلال بیاره میگم قتلمه بیاره شما میگم کروتاب گوشتی میکنید؟ نصیب ها اگر گوشت تازه بیارین بیارند. گوشت اگر ده بیارند. ده یعنی نوبت شما ماه نوامبر باشد. نخیر مهم. تا امروزه یگان چیز پختید برای خودتان هدیه کنید؟ نه تماما. چی با کی ما در اقاطوی اوجا میفرد چی با پختن چی با لیشنی مثلا راست. مثلا شما منتو را یاد نمیکنید؟ شوربا. کنیشنا یاد میکنم ما چی میکنیم نیویورک رفته همون داونتاون سیتی رفته خورده میم میخورید آخه ها؟ ها میخوریم دونش $2 و 69 سنت بود ای 30 سومون یک دونش یک دونه منتو. 30 سومون. م. باز یگان چیز سخت نیست. من سرم زدم بیزه بسیار دشوار بسیار قیمت. مناسبتی همکورسانتان استادان با شما چقدر است؟ ای چیز دما خرسندم چی مهم. баги университете ма ука калонам нест чтобы устодотон шумо аёдшон буроранд. мақсад синфта 16 то 20 одам мехонем. مهم. ҳар яктаи мора номмон давлатмон фамилиямон чӣ хеле меҷр чандум курсе ҳамаша медонад. И ма дай ҳама мефоридагиш я бор ина хато карден нафаҳмиден мерен мавзура мепурсен як бор мефаҳмонад хушрушта вақтиша ҷудо кардам мешинам мефаҳмонад дуюм бор бо нафаҳмиден мерен мепурсен ҳичи намегам то панҷум даҳум бора ҳичи намегам мефаҳмед дарсора мислимият фаҳмонда метавон. беғайри ай ӯ баъди дарс шумо дар видео ӯро када мепартоя ирӯза мавзура бо шумо аксес дорен дуюм бора дуромада ӯра хонанда любой вақт бо беғайри ай ӯ агар нафаҳмиден мерен бо мепурсед адугонаҳо бошад ҳамашон наст ҳамашон чӣ ба ки тоҷикистона намедонанд ба фикри мувода интересная и чиз бисёр чиза мепурсанд чӣ хеле традитсия дорем чӣ хеле урф одат дорем ҳамаша мепурсанд бо дугонаҳом қатъи наздикам. شما از کدام دولت ها دوگانه نزدیک دارید بازی؟ من ای روسیه دارم ای ازبکستان ایرا دوگانه نمیگم در ابا و خواهر شدگیم. تاجیکستان کنیشنا دارم ای دوشنبه دارم یا گلا نه نه او نه هم ابا و خواهر در شدگیم. امریکا من دارم زد. هم ای ну ай почти что ҳама штатш ҳастай дар иҷа беғайри ай америка европа ҳам ҳастай италия ҳастай франсия ҳастай мусулмонона ки кам. این یگان تاثیر میرساند برای زندگی خوب کردن؟ агар ки оянда ман намехоҳам кӯдакҳои ман иҷо истода зиндагӣ кунем ҳама каса این чунки برای چی؟ окружение шумо берун шумода влият мекунад как минимум мисол ё парти мераванд парти американский парти камтарак безе рӯз ма дугонам омад мега рафтем ҷора let's go парти мерем бомада мега нӯшидагӣ ягон бор мега نگفتید که خیلی یگان بار من هر روز می نوشم. ака дранг гуфта алкоголе до назар дора гуфтам не ман мусулманка мода мумкин нест. عموما درس ها دشواری ندارند برای شما؟ агар ки база надошта бошен ман гуфтам ку меҷори ман спеси ман ай мактаб биология химия буд ман ҳозир дар иҷа биокемистри хондаистам 3 сол биокемистри мехонам ҳозир дуюм меҷор кардани ва дуюм
соҳара хутонда хуш мекунед, сумшалиш намешавад, зато шумо да хондагии дарсотон плюс универа тестар тамом мекунед. Мгм. 4 сола программаи ма агар ки 2 меҷру бихонам 3 сола мешавад. 3 сола тамом мекунам лавра. Баъд қинҷи штабием агар мактаби ман англисӣ дарс медод. Ма да плюси Калонай ҳам хуҷанд, ҳам Душанбе мактаби англисӣ. Баъд ҳамон темои синфи 11 қайчи сар кардем. Ҳозир боша 1 моҳ ревю шуд, такрор шуд. И ҳозир боша уже дарсомон чуқуртар рафтааст. Ма да мефура ҳамуда ба фикрам қин наметава. Не ки ҳай ҳаста ядута ҷошта шавош қайчи гиря карда мебарам. Кавтарак ҷой ҳастай. Як ҳафта чанд соат дарс мехонед шумо? Масалан, агар ба рӯз тақсим кунед. Хеле мондагиам. 3 рӯз мехонем, Мгм. 3 рӯз ҳамон чиза практика мекунем. Оҳо. Я хеле. Практикааш то 5 соата мешавад, а як дафъан 5 соат практика мекунем. А дарсош бошад 1,5-2 соат мерава. Ин Я аҷоиб дада аст. Агар практика. ҳамон теория қади практика ҳар ҷош дар як ҳафта мондагиан, ин ин бисёр мутахассиси хуб тайёр мекунад ба ҳамин система. Бисёр чиёдам инам маълимоам меган ирӯз чизои ирӯз хондагита бира ирӯз бо такрор кар да машқата бира ирӯз бикар да чӣ нафстар мемонад. 100%. Ин гап шумо 100%. Ин бисёр хуб аст. Умуман берун аз дарс гӯем, як духтари тоҷик дар Амрико чӣ мушкилиҳо метавонад дошта? Берун аз дарс. Ман ҳайли рекоманд мекардам, маслиҳат медодум, агар ки айсум проблема набошад, баъд илтимос биё. Агар ки айсум проблема бошад, баъд маҷбур мешавад духта кор карданда. Кор карда мешавад? Не. Кор карда намешавад? Не. Кор карда мешавад, не ки и зависит ай кадом штатда зиндагӣ мекунад. Яхе штатҳо ҳастай рисковия, одамош нағзне, фақат парондану як каса куштанай. Ман тарсондани нестам. Просто штата выбор карданда бояд хушрӯшта фикр карда баъд биёяд. Ҳамуда агар ки кор накунад, ҳамун дуруни универда бестад. Баъд ягон одами нағз қайти иҷа, профессорош қайти нағз бошад, ёрдам мекунад ҳама темада. Баъд маҷбур намешавад кор карданда. Шумо кор намекунед? Не, чибаки маро хонагиём намондаистан кор кардам. Не ки дуруни университет даже кор карда метавонам. Хай отам гуфтан ай семестрои дига насиб бошад. Масалан, як донишҷӯе ки ҳоло тамом накардааст, яъне дарс мехонад, дар даруни донишгоҳ чӣ гуна кор ёфта метавонад? Ин саволи зур. Шумо агар ки корда барвақттар эплай кунед, барвақттар документ супорен, шумо даже ёфта метавонед спеси хитонда соҳаи хитон қайчи кор карда метавонед. Ман агар биолог бошам, биохимик бошам, ман рафта лабораторияда ӯода ёрдам карда метавонам. Намерам типа ҳамаи корҳоро ман мекунам. Ӯ омада мегаан, листа менависта, ина ирӯз ина ёра тайёр кун. Пеша хонанда талаба омадан, ман аз столшона ҳамон препаратош қайчи чизои даркоришон қайчи ҳар як каса ҳисоб карда ятаи монда мебурам. Ассистенти муаллим. Ассистенти муаллим. Ассистент, лаборатория, лаб ассистент меган, ҳам хеле. Ин беҳтарин аст. Маоши хуб доранд ин корҳо? Уқа хуб намегем, хай як соаташ то $20 меравад. Ай $10 то $20 як соат. Ин бисёр хуб аст. Чӣ унқа хуб намегем? Не, Тоҷикистонда хубай ман ягон бор дар умрим як сум ёфтагӣ нестам. Ман даже $1 суми калон. Иҷа бор аз худошам калон. Ҳаман аз ҳисобда гирифта, ну хитонда мерасад. Агар ҳар моҳ прям ҳамон кора кунен, сумтон ҳар моҳ яхе бошад, хай расходҳои хитон карда метавонед. ин пӯшида нест? Аслан мо танқид намекунем, ки пӯшида нест, ки хеле зиёди духтарҳо шопинга дӯст медоранд. Шумо чӣ хел аст дар ҳамин маврид? Умуман шопинг мекунед шумо? Ҳама духтаро гуфтен бо мада чиба, ну агар ки чизои даркорӣ дошта бошед,
Мгм. ҳозир расходи бисёр карданам маслиҳат наметам, чӣ тим боли ту якум курси, тим боли ту худат кор накардаисти, отавоҷа споридатан, вора фикр карда, ҳаракат мекунам, максимум мекунам эконом карданам. Не ки все-таки ай Тоҷикистон ҳамаи либосо ма ина мисол овардагӣ нестем, агар ки бигем Мгм. як табакаш кати омадагим, ма омадагимда тобистон буд, ҳозир уже зимистон шудааст, либос таркор мешавад. Иҷо омада Ва- як такораи холира метамодад, ҳамаи чизотонро хитон мекунем. Шкаф дорад, стол дорад, дига лампа мехарен, дига мехарен, болишт мехарен. ин бисёр хуб аст. берун аз дарс, яъне мо ҳозир дар бораи дарсу ихтисосу донишгоҳу омӯзгоро гап задем, стресс шуд. Шумо чӣ гуна истироҳат мекунед, фароғат чӣ хел мекунед? Ишам университет ҳал кардагӣ. Хай. ҳафташ мо да ҳар рӯз ивент мешавад баъди дарсҳо, прям ҳар рӯз. Ина мисол Мгм. дина мо дар бесплатный кинотеатр буд, киноҳаус бурда, отамои регистратсия кардагира киноҳаус бурдан, кино рафтем омадем. И рӯзои шанбе якшанбе барои студентҳои Хартвик бесплатный, Хартвик и университете ки ман хондаистам. Баъд дига университетҳо мебарам моро, дар оҷа ивентҳо мешавад, мисол 31 октябр Хэллоуин буд. Мгм. Медонам ки Ҷашн гирифтед? Ҷашн гирифтед? не, и медонам ки праздники мо нестай, Бале. не ки мо барои кадура типа сохтан. И ма чӣ ба рафтам, чӣ ба ки оянда мада дар кор мешавад барои каду не, мисол барои дига сабзавотро кадан, тайёр кадан дар Бале. практикаи зора. Рафтем мода ёд додак, ҳамаи корча порча ҳамаша дод, и мо бридем шурӯъ када. Ишам зур буд. Бале. Яъне масъалаи фароғатам гуфти шумо донишгоҳ ҳал кардааст. Ин бисёр хуб аст. Шумо блогатонро бисёр хуб пеш мебаред. Ман дидам. Актуалинотонро дидам, рилсҳоро дидам. Бисёр хуб аст. Як видеои шумо барои ман маъқул шуд. Як тренд ба наздикӣ шуда буд, ки як духтар як бача ба флашка оба мегиранд, табу метиҳанд, чӣ гапе мешавад. Аммо ҳамааш шумо ба қавле маҳкам кардед, яъне ҳамона хеле гуфтед мекунам Тренд тамом. ва ба ёдатон омад, ки масалан ҳастанд кӯдакҳо, ҳастанд мардуме, ки дар гӯшаҳои гуногуни дунё, ки барои як қатра об танқисӣ мекашанд. Ҳамин чӣ хел дар сари шумо омад? Ҳамин идея. Гирья накунед, бад, гирья бад. Просто чун хеле шуд. Ну, бисёр фикр мекунам, не ки охи дунёда чӣ гапҳо нашудааст. Ҳама Бале. чиз шуда. Ҷанг. Даже ман намехоҳам политикаро кушода, не ки гуфти хитон бисёр одамо азоб кашидаистанд. Як авқот, як дона об. Ҳамудар лучше эконом кунем нағзе. Шумо ин гуна мавзӯъро баррасӣ мекунед, ин гуна фаҳмиш доред. Ин маънояд дорад, ки пеш аз ҳама, пеш аз як мутахассис шудан, шумо инсонед ва дилу виҷдон доред, ки бисёр хуб аст. Ин плюси калони калон аст. Барое ки мегӯянд пеш аз олим шудан аввал одам шудан дар кор. Ва шукр, ки шумо ҳамонда ҳастед. Агар як ҷавон дар дилхо донишгоҳи Тоҷикистон кор кунад, мо аз ӯ умед дорем, барое ки мегӯем ҳозир мутахассис мешавад, журналист мешавад, намедонам биолог мешавад, муаллим мешавад, ягон чиз мешавад ва хизмат мекунад. А вақте ки як ҷавони мо хориҷа меравад, Аврупо, Амрико, умедҳои мо аз он зиёдтар мешавад. Масалан, аз шумо мо умеди калон дорем, ки шумо меоед, ҳамон гапе ки дар аввали суҳбат гуфтед, мехоҳам ки як беморхонаи калон бикушоям ва дар он табибони бисёр хуба ҷалб кунам, то ин ки аз бемориҳои гуногун, аз ҷумла аз саратон наҷот бидиҳем мардума. Ин як мақсади калон гуфтан кам аст, ин бузург аст И сабаби омада. ва мо умед мебандем, бовар дорем, ки шумо ба ҳамин орзуҳои некатон мерасед ва Насиб. хушбахтем, ки шуморо дорем. Ин ҳамин қадар. ҳазор раҳмат барои он ки вақт ҷудо кардед. Ман медонам дарсҳои шумо бисёр, коротон бисёр, вақт ҷудо кардед. Ман фикр мекунам, ки ҳамин суҳбати мо барои чандин духтарҳое, ки ранги шумо орзуҳои калон доранд, метавонад мотиватсия шавад. шумо дар охир ягон духтаро агар бахшиш гаптона буридам. Хурсандам агар духтаро комьюнити духтар бисёртар бошад. Мара хонандиёш рухсат будад. Бояд не ки бояд ҳозир
медонем замон нотинҷаи агар духтаро худшонро уверин хеста хонда ята мақсад монда то охирша рафтанда хонагиёша боваришта дурояд насибоша хонагиёши чӣ намега поддерживать мекунад. охири сухани шумо дар бораи нақшаотон, дар бораи ин мусоҳиба уман чизе мехоҳед бигӯед дар охири бар? ман мехостум гуфтан ҳама вақте ният карданда дуо карданда илтимос нияти соз кунен туғри кунен чӣ ба ки худо ҳамаша метавонад нияти хушрӯ кунен бояд туғри бошад баъд нашинед ки бигем чӣ ба ман ҳами чиза ният дам ҳамо да ҳама нията ҳама дуора худо қабул мекунад дуо кунен чӣ хеле ки метавонед бисёртар дуо кунед ҳамаша худо мерасонад. ҳазор раҳмат ба шумо.